салому дуруд мегӯем ба кулли тамошобинони ҳамешагии барномаҳои Комент Шоу. боз дар ин шом ман меҳмони шумо ҳастам, Неъмат Салимзода, ва хабарҳои ҷолибу диданиро барои ин ҳафта баҳри шумо гирдоварӣ намудаем. барои ҳамин бовар дорем ки моро то интиҳои барнома тамошо мекунед ва фикру назари худро дар зери ин видео дар шабакаҳои иҷтимоии мо назири Инстаграму Фейсбук ва Ютуби мо менависед. агар бо мо обуна шавед, боз беҳтар мешавад ва сафи мо бештар мегардад, зеро ҳама талоши мо барои ба даст овардани дили шумо аст. пас биёед бо мо бошед. ба ёдам нест, вале дар як мусоҳиба яке аз сарояндагони мо гуфта буд ки агар номзаде пайдо шаваду гӯяд ки туро ба занӣ мегирам, вале сарояндагиятро мепартоӣ, ман ҳам бечуну чаро розӣ мешудам то хушбахт бошам. вале ҳоло барои мо маълум нест ки бо чӣ шарте ба хонаи сарояндаи ҷавон Шаҳло Ҳафизова хостгорҳо омаданду инҳо бошад духтарашонро ба шавҳар доданд. яъне маълум нест ки Шаҳло баъди шавҳар кардан сарояндагӣ мекунад ё не. фақат ҳаминашро фаҳмидем ки ӯ дӯстдоштаашро гирифтааст ва дар ҳафтаҳои наздик тӯи хонадорчавии онҳо баргузор мешавад. Шаҳло Ҳафизоваро соли 2018 хабарнигорон тасодуфан дар кӯча вохӯрда бо ризояти волидон суруди мардумӣ имрӯз ки соқии чаман Наргиси Мастасро бозхонӣ кард. ӯ қаблан ин сурудро дар чорабиниҳои мактабӣ мехонд. имрӯз ки соқии чаман Наргиси Мастаст, имрӯз ки соқии чаман Наргиси Мастаст, ӯ баъди ин сурудхонӣ ба олами шоу-бизнес роҳ ёфт ва сурудхониаш ба сарвари давлат хуш омад. баъди ин бо даъвати президент ба Душанбе омад ва дар дастаи ҳунармандони касбӣ тарона хонд. то имрӯз Шаҳло дар ансамбли ҳунарии сипари Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон кор ва фаъолият мекунад. дӯстони азиз, бо ҳамин расидем мо ба фарҷоми барномаи Комент Шоу. бовар дорем ки барнома ба шумо писанд омад ва тавре дар боло гуфтем моро дар Инстаграм, Фейсбук ва Ютуб пайгирӣ намоед ва фикру назари худро дар шаҳр бинависед то мо тавонем дар барномаҳои баъдӣ агар камбудие бошад ислоҳ кунем ва нисбати андешаи шумо чораҷӯӣ кунем. бо ҳамин барнома ба анҷом расед ва то дидор, хайр.